То куҷо ҳақиқат доранд? Маблағҳои гӯем бедарди миён мехоҳанд ба даст оранд. Ҳамчун мутахассиси соҳа гӯед, ки бюҷети худро метавонад идора кунад. Барои мардум чӣ фоида меорад? Агар музди маоши шумо 2000 сомон бошад, шумо тасаввур кунед, ки музди маоши шумо ҳамагӣ 1600 сомон аст. Тоҷикистон ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ гузашт. Ин шаффофияти бюҷети ҷумҳурӣ аст. Салом, бинандаои азиз! Ин нашри навбатии маърифати молиявӣ аст, ки аз тариқи ютуб-канали Оила ва бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодаи Ориёнбанк манзури шумо мегардад. Мо дар подкасти навбатии маърифати молиявӣ бо Шомил Иззатзода, мутахассиси пешбари идораи ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагони хизматрасониҳои молиявии Бонки Миллии Тоҷикистон атрофи гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ, аҳамияти он дар шароити Тоҷикистон, таҷрибаи кишварҳои пешрафта дар ин самт ва Global Money Week, ки моҳи апрел ҳамасола дар Тоҷикистон баргузор мегардад, суҳбат хоҳем кард. Назари шумо ҳамчун мутахассиси бонк чӣ гуна аст? Умуман аҳамияти гузаштан ба низоми пардохтҳои ғайринақдиро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Ташаккури зиёд. Дар ҳақиқат ҳам соли гузашта бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 586 аз 22 июни соли 2023 Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар самти гӯем пардохтҳои хизматрасониҳои давлатӣ ва ҳатмӣ гузашт. Ҳадаф аз ин кам кардан, коҳиш додани гардиши пули нақд дар муомилоти пулӣ аст ва ҳамчунин бениҳоят сабукиҳои зиёдро ба дӯши мардум меорад, аз ҷумла дар назди банкоматҳо, дар марказҳои хизматрасониҳои бонкӣ моро эмин медорад. Ғайр аз ин, пардохтҳои ғайринақдӣ суръати баланди пардохти молу хизматрасониҳо доранд, ки гӯем ҳамун дар хизмат, дар марказҳои фурӯш, дар марказҳои гӯем хизматрасонӣ ҳамун вақти худи мизоҷ камтар нисбат ба ҳангоми пардохт бо пули нақд камтар вақташ сарф мешавад. Ғайр аз ин, эмин нигоҳ будани худи истифодабаранда, яъне ки мизоҷ, аз касалиҳои сироятӣ, ки бениҳоят вақтҳои охир зиёд ҳастанд. Ин шаффофияти бюҷети ҷумҳурӣ аст. Баъд ғанӣ гаштани бюҷети ҷумҳурӣ бо гӯем ҳамон маблағҳои ҳатмӣ ва андозҳо ва як қатор дигар сабукиҳоро ба дӯши мардум меорад. Масалан, шумо ишора кардед масъалаи шаффофият. Ин хеле муҳим аст барои масалан бонкҳо ва умуман фаъолияти ҳамин низоми пардохтҳои ғайринақдӣ. Ғайр аз он ки ин омилҳоро номбар кардед, барои мардум чӣ фоида меорад гузаштани пардохтҳои ғайринақдӣ? Дар ҳақиқат ҳам вақте ки мо пурра ба пардохтҳои ғайринақдӣ мегузарем, тамоми амалиятҳое ки мо мегузаронем тавассути воситаҳои электронии пардохтӣ сурат мегирад, аз ҷумла кортҳои бонкӣ, ҳамёнҳои мобилӣ ва дигар воситаҳои пардохт. Вақте ки мо тавассути ҳамаи воситаҳои пардохти электронӣ пардохтҳои худро ё ки гӯем ҳамун пардохти молу хизматрасониҳоро мегузаронем, тамоми ин маълумот яъне ки сабт мешавад ва дар вақти ба мо лозим худи мо метавонем, ки аз он истифода барем, аз таърихи пардохтҳоямон. Инам худаш ҳаст як шаффофият. Ҳамчун ман мехоҳам қайд кунам, ки дар низоми бонкӣ худи ҳамин ҳамёнҳои мобилие, ки мо истифода мебарем, кортҳои бонкие, ки мо истифода мебарем, дар ин ҷо имконияти бекор кардани таърихи пардохтҳо вуҷуд надорад. Яъне ки дилхоҳ пардохте, ки мо мегузаронем, хоҳ як моҳ баъд бошад, як сол баъд бошад ё 3 сол баъд, мо метавонем аз ҳамон пардохтҳои гузаронидаи худ огаҳ бошем, расидҳоро дастрас кунем. Яъне ки мисол, агар мо пардохтҳоро бо пули нақд тавассути мисол мебиёрем пардохти хизматрасонии коммуналӣ, дар марказҳои хизматрасонӣ пардохт мекунем, расидро мегирем. Имконияти гӯем ҳамон гум шудани расид ё ки кур шудани ҳамон маълумотҳо аз расид бениҳоят зиёд ҳастанд. Вақте ки мо ба таври ғайринақдӣ пардохт мекунем, хеле ки боло ишора кардам, имконияти бекор кардани он нест. Дар дилхоҳ вақт мо метавонем аз он дидан кунем. Ғайр аз ин, манфиати ин чиз дар он аст, ки дилхоҳ шахсият бюҷети худро тавассути гӯем дидан аз пардохтҳои аз таърихи пардохтҳо бюҷети худро метавонад идора кунад, метавонад бинад, ки ба куҷо чанд пул сарф кардааст ва чӣ хел кадом хароҷотҳояшро кам кунад, то ки мустақилияти молиявиро ба даст орад. Масалан, барои огоҳии бештари мардум аз ҳамин низоми пардохтҳои ғайринақдӣ чӣ кор бояд кард? Мардум бештар маълумот пайдо кунанд, то сатҳи саводнокии молиявии худро боло баранд ва умуман ҳамин гузаштани пардохтҳои ғайринақдӣ, яъне дар шароити Тоҷикистон муваффақ шавад. Дар ҳақиқатам айни замон гӯем мо қаблан низ корҳои фаҳмондадиҳиро вобаста ба истифодабарӣ аз воситаҳои пардохти электронӣ мегузаронидем, лекин бо аз соли гузашта гӯем ин корҳоро дар ин самт боз ҳам ҷоноб кардем. Бонки Миллии Тоҷикистон бо шӯъбаҳои минтақавии худ ва тамоми ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар самти баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявии рақамии аҳолӣ, яъне истифодабарӣ аз воситаҳои пардохтҳои электронӣ бениҳоят корҳои зиёдеро ба анҷом расонид ва айни замон низ ҳамин корҳои фаҳмондадиҳӣ идома доранд. Аз қабили гузаронидани семинар, машваратҳо, корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷойҳои сераҳолӣ, бозорҳо, марказҳои фурӯш, гӯем марказҳои тиббӣ ва дигару дигар. Ғайр аз ин, байни бахусус ҷавонон ки гӯем ояндаи миллат ҳастанд, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. Тарзи истифодабарии дурусти кортҳои бонкӣ, ҳамёнҳои электронӣ фаҳмонида мешавад, то ки онҳо ҳамин амалиётҳои худро дуруст ба роҳ баранд. Бале, оё Бонки Миллӣ мониторинг ё таҳлили аниқ гузарондааст, ки то куҷо гузарондани семинарҳои омӯзишӣ барои аҳолӣ самара овард? Ҳамин ҷо ман мехоҳам қайд кунам, ки пас аз гузаронидани ҳар як семинар, машварат ё ки корҳои фаҳмондадиҳӣ боз мо ба истилоҳ фидбек мегӯянд, яъне ки обратная связь истилоҳи русияш ба тоҷикӣ мешавад фикру ақидаҳо оид ба ҳамин дарс, оё ҳамин семинар ё дарс ё тренинг ягон фоидае овард, ва ҳамин фидбекҳо сабт карда мешаванд. Дар бисёр ҳолатҳо фидбекҳои мо мусбӣ мегирем, яъне ки дар ҳақиқат ҳамун иштирокчиёни чунин семинар, машваратҳо ҷавоб медиҳанд, ки бале, мо ҳамин чизҳоро қаблан намедонистем, тарзи дуруст истифодабарияшро, ва баъди ин семинар ё ки баъди ин тренинг мо аллакай дарк кардем, ки чӣ хел мо дуруст ҳамин чизҳоро истифода барем. Ҷамъияти саҳомии кушодаи Ориёнбонк дар самти татбиқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 оид ба тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ чораҳои заруриро роҳандозӣ намудааст. Аз ҷумла зиёд намудани шумораи дорандагони кортҳои пардохтӣ, боз ҳам зиёд намудани шумораи посттерминалҳо дар нуқтаҳои савдою хизматрасонӣ, аз он ҷумла дар вазорату идораҳо, пешниҳоди имкониятҳои пардохти хизматрасониҳои давлатӣ бо замима барномаи бонк, пешниҳоди иқдомҳо барои ҳавасманд намудани мизоҷон барои амалиёти ғайринақдӣ ва инчунин баланд бардоштани маърифатнокии молиявии аҳолӣ. Баҳри хабардор намудани аҳолӣ оид ба гузаштан ба пардохти ғайринақдӣ тавассути шабакаҳои телевизионӣ, радио, шабакаҳои иҷтимоӣ, роликҳои таблиғотӣ пахш карда мешавад. Ҳиссаи амалиётҳои ғайринақдӣ имрӯз ба 13% аз ҳаҷми умумии амалиётҳои кортӣ расида шуд, ки нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб 2 маротиба афзун гардидааст. Бонк тамоми саъю кӯшиши худро баҳри таъмини иҷрои саривақтии фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июли соли 2023 таҳти рақами 586 оид ба тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ равона менамояд. Яке аз омилҳои гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ ин кам кардани тамбашавӣ дар назди банкоматҳо, нуқтаҳои хизматрасонӣ мебошад. Аммо баъзан мушоҳида мекунем, ки то ҳол масалан навбатпоӣ ҷой дорад. Дар ҳақиқатам дар баъзе мавридҳо ба назар мерасад, ки навбатпоӣ дар назди банкоматҳо ё марказҳои хизматрасонии бонкӣ аст. Он ҳам ҳангоми гирифтани музди маош, ки тавассути кортҳои бонкӣ пардохт мегардад. Мутаассифона ин як маърифати аҳолӣ аст, ки ҳамон маблағе ки музди маош ё ки даромад гирифт ё интиқоли маблағ, ӯ бояд ҳатман ҳамаашро аз корташ гирад ва бо пули нақд харид кунад. Аллакай ин як одат шудагӣ аст. Барои ҳамин мо кӯшиш мекунем, ки ҳамин одатро аз байн барем. Аллакай мардуми шарифи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз истифодабарии воситаҳои пардохти электронӣ истифода баранд. Ҳастанд ҳолатҳое, ки мераванд аз марказҳои хизматрасонии бонкӣ ё ки аз банкоматҳо маблағро дастрас мекунанд, ба маркази фурӯш медароянд, чизҳои лозимаашонро мехаранд ва бо пули нақд пардохт менамоянд. Вале имконият ҳаст, ки ҳамон пардохтҳоро тавассути корти бонкӣ ё ҳамёни электронӣ онҳо гузаронанд. Бале. Бо мақсади таъмини дастрасии аҳолӣ ва пардохтҳои ғайринақдӣ дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ, хусусан дар ноҳияи дурдаст, вазорату идораҳо ва корхонаҳои тиҷоратӣ, Ориёнбонк посттерминалҳои замонавиро харидорӣ намуда, то имрӯз зиёда аз 800 адади онҳоро насб намудааст. ки назар ба соли гузашта 33% зиёдтар мебошад ва ҳамзамон шумораи кортҳои пардохтӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба андозаи 25% афзуда 299598 ададро ташкил менамояд. Ориёнбонк барои мизоҷон кордҳои пардохтии низомӣ, пардохти миллӣ, корти миллӣ ва низоми пардохти байналмилалии виза пешниҳод менамояд, ки кортҳои мазкур дорои имконияти анҷом додани пардохтҳои ғайринақдиро доранд. Қайд кардан лозим аст, ки гузариши пурра ба амалиётҳои ғайринақдӣ боиси беҳтар гардидани иқтисодиёти кишвар дар умум мегардад. Инчунин барои аз байн бурдани иқтисодиёти пинҳонӣ, таъмини шаффофияти амалиётҳои молиявӣ, содагардонии раванди фаъолияти хизматрасонии давлатӣ ва ба рушди фаъолияти низоми бонкӣ мусоидат менамояд. Низоми бонк аз 32 филиал ва 263 маркази хизматрасонии бонкӣ иборат аст, ки барои хизматрасонии муштариён омода мебошад. Имрӯз шумо огоҳ ҳастед, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна роликҳо пахш мешавад, масалан аз номи ташкилотҳои дигари молиявӣ ё дигар ширкатҳо истифода бурда, масалан мардумро мегӯянд, ки ба фалон ширкат маблағ гузоранд, соҳиби маблағи зиёд мешавӣ ё дигар эълонҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мешавад, аз ҷумла масалан аз номи Газпром Инвест, Алиф Профит, Тесла, даромадҳои ҳалол. Ин таблиғотҳо то куҷо ҳақиқат доранд? Гузариш ба пардохтҳои ғайринақдӣ барои ҷомеа, барои давлат мусбӣ аст, вале мутаассифона ҳастанд шахсоне, ки аз ҳамин гузариш истифода карда маблағҳои гӯем бедарди миён мехоҳанд ба даст оранд. Аз ҷумла ҳамин таблиғотҳое, ки дар боло шумо номбар кардед, ягон асоси воқеӣ надоранд. Ино ҳама қаллобони молиявӣ ҳастанд. Ба ҳамин наворҳо бовар накунанд. Ягон хел маблағгузорӣ ба Газпром Инвест, Алиф Профит ё ки Тесла ва дигар маблағгузорӣ ба ном гӯё ҳалол вуҷуд надорад. Ино ҳама қаллобони молиявӣ ҳастанд ва тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ таблиғоти худро пахш карда аз аҳолии мо хоҳиш мекунанд, ки ба онҳо маблағгузорӣ кунанд, бо ваъдаи он ки дар оянда маблағи шумо дучанд зиёд мешавад. Ва бениҳоят гӯем нафарони зиёде ба инҳо бовар карда, ба доми онҳо афтода, маблағ низ равон карда истодаанд. Ва вобаста ба ин, вобаста ба мубориза бар зидди амалҳои қаллобони молиявӣ, Бонки Миллии Тоҷикистон якҷо бо ташкилотҳои қарзии молиявии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳӣ низ мегузаронад, ки шаҳрванди муҳтарам, рамзи маҳфие, ки ба шумо меояд, ба ҳеҷ кас надиҳед, ба лоиҳаҳои гуногун не, ки шумо номбар кардед, маблағгузорӣ накунед ва дигар корҳои фаҳмондадиҳиро мегузаронед. Ва хушбахтона вақтҳои охир ҳамин нафароне, ки ба доми қаллобони молиявӣ меафтанд, шумораи онҳо рӯз ба рӯз кам шуда истодааст. Умуман инҳо дар дохили Тоҷикистон фаъолият доранд ё берун аз Тоҷикистон? Қаллобони молиявии мазкур аксар вақт берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд ва ба рақамҳо тавассути ҳамун шабакаи иҷтимоии WhatsApp тамос мегиранд. Буданд ҳолатҳое, ки мегуфтанд, ки мо ба тавассути шабакаи иҷтимоии WhatsApp бо шумо ҳамсӯҳбат мешавем, то таърихи гапҳои мо якдигар, яъне ки чизе ки ман ба шумо гуфтем, шумо ба мо истоду шумо дар оянда донед, ки дар ҳақиқат ин чиз шаффоф аст, гуфта бо ин баҳона тавассути WhatsApp бисёртар, яъне гӯем ҳамун мулоқоти худро ё ки ҳамун мусоҳибаи худро мебаранд. Ҳолатҳое ҳастанд, ки аз Тоҷикистон масалан ба доми ҳамин гуна қаллобон афтанд ва маблағҳои зиёда интиқол доданд? Мутаассифона ҳастанд ин ҳолатҳое, ки шаҳрвандони гиромии мо ба доми онҳо афтоданд, маблағҳои зиёде ирсол карданд ва ин маблағҳо берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне равона карда шудагианд. Дар ин замина мо ҳам бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамкории зич дорем ва тамоми ҳамин ҳолатҳоро якҷо бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ баррасӣ ва корбарӣ мекунем. Баъд аз гузарондани маблағ ба ин ташкилотҳои молиявӣ ба ном, яъне фейк ҳастанд, дурӯғ ҳастанд, мардум маблағашонро гирифтанд? Агар маблағ ба суратҳисоби кортӣ аввал Тоҷикистон раваду баъд берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар вай ҳолат, яъне маблағ агар дар дохили Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, имконияти онро баргардонидан вуҷуд дорад. Лекин афсӯс, вақте ки маблағ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хориҷа ирсол карда мешавад, аллакай маблағи мазкурро баргардонидан бениҳоят душвор аст. Ҳангоми дучор шудан ба ҳамин ҳолатҳо, масалан, Шаҳрвандони мо чӣ кор бояд кунанд, ки ба доми чунин қаллобон наафтанд? Илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ, яъне ки мо дар навбати худ аҳолиро хабардор мекунем, ки чунин гӯем қаллобони молиявӣ фаъолият мекунанд ва хоҳиш мекунем, илтимос мекунем, ки ба онҳо бовар накунанд, маблағ ҳисоб накунанд. Вале мутаассифона ҳамин қаллобони молиявӣ метавонанд, ки халқро бовар кунонанд, то ки онҳо қаллоб нестану ин ширкатҳо дуруст аст. Барои ин ҳама вақт пеш аз ирсол кардани маблағ ба чунин ширкатҳо бояд ҳар як шахс дар бораи ин ширкат маълумот пайдо кунад. Хоҳ дар шабакаҳои гӯем интернетӣ метавонад ба Бонки Миллии Тоҷикистон муроҷиат кунад, ё мисол дар мисоле ки аз номи Алифбонк Алиф Профит шуда шуд, метавонистанд ба Бонки Алиф тамос гиранд, пурсанд, ки дар ҳақиқат ин хел лоиҳа ҳаст ё ки не. Дар ҳолати Газпром Инвест метавонистанд ба Газпром тамос гиранд, чӣ тавассути почтаи электронӣ, чӣ тавассути телефонҳо, ё ки метавонанд ба телефони боварии Бонки Миллии Тоҷикистон, ки рақамаш 44 615 20 аст, тамос гиранд ва маълумоти заруриро дастрас кунанд. Нақши Бонки Миллӣ дар гузаштан ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ чӣ гуна аст? Тавре шумо медонед, Бонки Миллии Тоҷикистон гӯем як воҳиде аст, ки танзиму назорати тамоми ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва ташкилотҳои суғуртавиро ба уҳда дорад ва тамоми ташаббусҳое, ки Бонки Миллии Тоҷикистон ташаббус мекунад, ҳамаи он барои ҳарчи тезтар расидан ба ҳадаф, яъне ҳарчи зудтар гузаштан ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ аст. Ҳамасола моҳи апрел дар Тоҷикистон ҳафтаи маърифати молиявӣ гузаронида мешавад аз ҷониби ташкилоти идораҳои молиявӣ, яъне Global Money Week, ки ин ҳафтаи байналмилалии пул ҳам унвон гирифтааст. Моҳияти он аз чӣ иборат аст? Худи Global Money Week, яъне ҳафтаи байналмилалии пул, аз соли 2012 дар тамоми дунё ҷашн гирифта мешавад ва айни замон то соли 2024, яъне дар муддати гӯем ҳамин 12 сол, зиёда аз дар 170 давлат бо фарогирии 60 миллион нафар ин чорабинӣ гузаронида шудааст. Ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамасола, хеле ки боло қайд кардам, дар заминаи Global Money Week аз 18 то 24 март дар тамоми ҷаҳон қайд карда мешавад. Бинобар сабабе ки аз ҳамин санаҳо аз 18 то 24 март ҷашни байналмилалии Наврӯз аст, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтагӣ ҳастем, ки дар заминаи ин маърака мо моҳи саводнокии молиявӣ эълон кунему ҳарчи зиёдтар мардумро фаро гирем, то ки сатҳи саводнокии молиявии онҳо зиёдтар баландтар гардад. Ва ин ҳафтаи байналмилалии пул, яъне Global Money Week, бисёртар барои баланд гардонидани сатҳи саводнокии молиявии бахусус кӯдакон, наврасон ва ҷавонон роҳандозӣ мегардад. Аз рӯи таҷрибае, ки шумо масалан доред дар ҳошияи ҳамин гузарондани ҳафтаи молиявӣ, то куҷо мардум бештар огоҳ шуданд аз фаъолияти бонкҳо, хизматрасониҳо? Дар моҳи саводнокии молиявӣ, ки дар заминаи Global Money Week гузаронида мешавад, мо бисёртар дар бораи пайдоиши пул, таърихи пайдоиши пул ва тарзи дуруст истифода кардани маблағҳои худӣ, яъне ки ҳамун мо барои бисёртар дар ҳамин моҳи саводнокии молиявӣ, тавре ман боло қайд кардам, бисёртар кӯдакон, наврасон ва ҷавонон фаро гирифта мешаванд, ки онҳо дар он гӯем синну сол қобилияти маблағ кор карданро на ҳамааш дорад, бисёртар маблағҳоро аз волидайн мегиранд. Ва мо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем, ки ҳамон маблағҳое, ки ба шумо волидайн медиҳад, чӣ тавр дуруст шумо сарф кунед, яъне ки шумо аз ҳамон хурдсолӣ захиракуниро ёд гиред, тавонед, ки ҳамон хоҳишҳои молиявӣ, ки мақсадҳои молиявие, ки доред, ба онҳо расед ва дигар мавзӯъҳо, махсус вобаста ба истифодабарии пулҳои худ. Мо чаро маҳз масалан дар ҳамин гуна семинар омӯзишҳои шумо мегузаронед, кӯдакон, наврасон ҷалб карда мешаванд? Чунки ин худаш як мақсади ташкилкунандаи ҳамин чорабинӣ, ки Global Money Week аст, фаро гирифтани наврасон, кӯдакон ва ҷавонон аст. Ба фарзандон маблағи пулӣ додан дар кор. Барои чӣ? Барое ки дар оянда онҳо аллакай шинос бошанд, тавонанд маблағҳои худро дуруст истифода кунанд. Лекин ҳангоме ки маблағ пешниҳод мекунем, ҳамзамон мо бояд фаҳмонем, ки мисол писарам ё духтарам Агар ин чизҳоро ба даст биёрӣ, харӣ ё ки ягон захира кунӣ, метавонӣ ин хел кунӣ. Агар маблағатро ҳар рӯз сарф кунӣ, ту наметавонӣ ба мақсади молиявӣ расӣ. Яъне ки ҳангоми пешниҳод кардани пул, ҳангоме ки мо пул медиҳем ба фарзандон, ҳамчунин мо бояд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронем, то ки фарзандамон донад чӣ хел ҳамон маблағро сарф кунад. Аз нигоҳи шумо ҳамчун мутахассиси соҳа гӯед, ки кадом критерия ё омили муҳим аст, ки барои боло бурдани сатҳи саводнокии молиявии мардум, барои ғанӣ гардони буҷети оила нақши калид дорад ва мардум бояд чӣ гуна ба пул муносибат кунанд? Бениҳоят саволи ба маврид пешниҳод кардед. Вақте ки мо музди маошро мегирем, мисол, аллакай мо якчанд фикрҳо дорем, якчанд нақшаҳо дорем, ки чӣ ба даст орем, чӣ бихарем. Ва коршиносон тавсия медиҳанд, ки мо бояд бюҷети оилавӣ тартиб диҳем, аз рӯи бюҷети оилавӣ амал кунем. Яъне пеш аз гирифтани музди маош мо аллакай донем, ки чанд қисми онро пасандоз хоҳем кард, чанд қисми онро ба чӣ сарф кунем. Ва тарзи тақсимот, гӯем, дар ҳамин таҷрибаи байналмилалӣ ин хел аст, ки 50% музди маош ё дилхоҳ даромадро мо бояд ба хароҷотҳои ба ном эҳтиёҷот сарф кунем, 30% онро ба хароҷотҳои ба ном хостаҳо, чизҳо, гӯем, марказҳои дилхушӣ ё ки бо аъзои оила ягон ҷо рафта, як, гӯем, шабнишинӣ кардан, як, гӯем, ҳамон марказҳои фароғатӣ рафтан, ва 20%-ро кӯшиш кунем, то ки пасандоз кунем. Мутаассифона, аз ҳамин тақсимоти 50, 30 ва 20 аҳолӣ кам истифода мебарад ва ин аст, ки ҳамон тарзи истифодабарии дурусти пул ба роҳ монда намешавад аз ҷониби онҳо. Агар маблағи нокифоя бошад, чӣ, хароҷоти оиларо рӯйпӯш накунад? Таҷриба нишон медиҳад, ки ҳар як нафар аз рӯи даромад кор мекунад. Яъне ҳастанд оилаҳое, ки даромадашон на чандон зиёд аст, хароҷотҳояшон низ на чандон зиёд аст. Ҳастанд оилае, ки даромади зиёд мегиранд, хароҷотҳояшон низ зиёд аст. Ва дар ин маврид тавсия дода мешавад, ки ҳамин 20% музди маошро мо гуфтем, пасандоз кардан дар кор. Мисол, мумкин обуначиён, бинандагон розӣ нашаванд, гӯянд: музди маоши ман 2000 сомон аст, ман агар 400 сомони онро пасандоз кунам, ба 1600 сомон рӯзам намеравад. Лекин ин ҷо як чизи аҷиб аст, ки бисёртар ҳамин коршиносони байналмилалӣ истифода мебаранд, таҷрибаи онҳо аст. Онҳо мегӯянд, аз ҳамин даромади худ ё музди маоши худ тасаввур кунед, ки ҳамин 20%-ро шумо нагирифтед. Мисол, агар музди маоши шумо 2000 сомон бошад, шумо тасаввур кунед, ки музди маоши шумо ҳамагӣ 1600 сомон аст ва ҳамонро нигоҳ карда бюҷет тартиб диҳед. Дар ин ҳолат имконияти пасандоз кардан аллакай пайдо мешавад. Бинандаи азиз, дар подкасти навбатии «Маърифати молиявӣ» ҳузур доштанд Шомил Иззатзода, мутахассиси пешбари идораи ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагони хизматрасониҳои молиявии Бонки Миллии Тоҷикистон. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед.